Ассалому алайкум подписчикон ва тамошобинони муҳтарам. Аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам пеш аз тамошои ҳамин навор лайк монед, подписаться кунед. Арабский шёлкои намёб ҳастанд. Новинка. Имрӯз нав омадаги бозорда ҳамин моддада. Нархшон 400 сомон либосш. И оптовиш апаҷон? Оптовиш либосш ҳафта. Ай бологиёш чи апаҷон? Не. Ёрам 400 сомон изатурш. Тарафи 300 сомон. Токҷура 400 апа нишон ту токҷура. То анами чиз сирха 400 сомон будааст. То анамиро. То инами сирхе ки инавз ба пеш меорам, то инамиро 400 сомон. Ҳамин расидкош ҳастан, не тарда. Тарда расидкош. Арабский шёлк, а? Айнави коз нишон додисам, ай ҳамиҷа то инами то анами тарафа либосаш 300 сомон. Ҳамаи расидкош ҳастанд. Марамат бибинед. Инами 300 сомон либосаш. Неҷа шумо мебинед тури чихолдор будастай. Нархаш чанд апа? 400. 400 сомон нархшон. Тури чихолдор. Либосаш 400 сомон. Алами тарафе ки инаёш фақат инаме ки ростакӣ мебинед, айнами кабудчато хеле фиолетовый сар шидагӣ то неҷара 450 сомон. Ҳамаи расвиткош будастай. Хушро тамошо кунед. Марҳамат. Ҳамаи расвиткаш будастай иҷа, ҳамаш. Ном е материало чиянд? Ная камбахти падбаланд барошон калон. Падбаланд, падбаланд барошон калон ая. Барошон чанд евро? 1.40 бар калон. 1.40? Бая либосошон 300 сом. Либосошон 300 сом. Оптовик то инамҷара. Оптовик. То инамҷара? Ку нишон то куҷора? То иҷара чанд е нархаш? 300 оптом. 300 оптом, а? Ина оптомш бачо 300 сом буда комбахт. Новинка, на ё? Новинка бромагя. Патошон баланд будастай. Сифатошон нас. Бо айҷа то иҷа бо нархш дига яка? Намаша нарх 300. Инами ки дидестен шумо ҳамаш нархаш 300 сомон будааст. Либосаш, а? Либосаш. Яъне 3 метрш, а? 3 метрш. Оптовый цена. И ташам ҳами цена яка? Яки нави расветкоша. Ё расветкоша нақшу нигоҳ кунед. Ям расветкое ки 300 сом гуфтагиам. 300 сом. Оптовый. Ҳамаи расветкаш будааст. И бологиё чия нака? Инаи боло. Ё 350 сомон, нархи оптовиш. Либосаш, а? И тараф гиё чия ка? И тараф гиё. Анаи чизое ки ҳозир шумо дидестен, ё патошон ҳам баланд будастай. Нархи оптовишон чанд гуфти ака? 280 сомон. Аён патошон баланд. Ҳамаи расидкаш будай, ростига беҳад хушрӯ будастан ё. Аммаша май пеш чӣ мекунам? Сангои чия? Сваровски. Дизайн қатӣ, дизайн задагӣ ҳамашон қоидаи будааст. Сангои Сваровски тоза. Ё истеҳсоли гиҷо нака? Хитои нек оригинал шудааст. Хитои оригинал. Касе ки пунбақ заказ карда. Основно инам боло шуда. Яки ҳамаи расидкош будааст. Тамошо кунед. Инҷа тавдагиёшам. Ё чандияй тагиёш? Анаи тагиёш 450 сомон оптови ценаш. Сангош Сваровски, на? Сангошон Сваровски буда. Беҳад зур мекиям ё. Хушрӯча. Хушрӯча. Номшон чӣ буд? Нами намиражои сангдор будастанд. Лавдоманӣ. Вышивка қатӣ будастанд. Ҳамаш қоидави. Нархшон 220 сомон буда. 220 сомон. Инҷа сар мешавад ё ламиражои сангдор ана? Ламиражои сангдор. Лавдоманӣ будааст. Лавдоманӣ. Ламиражои сангҳои Сваровски қатӣ лавдоманӣ. Марама тамошо кунед, беҳад фасон.